салом алейкум ҳамҷоёрони азиз, аъзоини гурӯҳи Ангро ва Боқ. имрӯз 2 майи соли 2024 мебошад ва ман мехоҳам ангури худамро хомток кунам. Хомток барои чӣ мекунанд ва чӣ маъно дорад? Хомток барои он мекунанд ки баргу навдаҳои токро кам кунанд, хушҳайёрашро кам кунанд, бо мақсади он ки шамол гузар шавад, офтоб гузар шавад ва кам касал шаванд, чунки агар ғабдал шавад, ҷангал шавад ва касал мешавад ва боз ба мақсади он ки хушҳои шумо хушсифату ангури шумо ширин шавад. ва чӣ хеле ки мебинед, ҳозир ман нишон дода истодам ҳамин қисмати ангурро. Ин хомток нок кардааст. Ҳозир ман ба шумо нишон медиҳам чӣ хеле мекунем ва ин қисматашро нишон медиҳам ки аллакай хомток кардам. бинед ду қисмат вай чӣ хел ҷангал аст, чӣ хел ҷангал аст ва ин қисматро шумо мебинед ки чӣ хел кушод аст аллакай. ана ҳам хел мо кушод мекунем. ҳозир ман буромада ҳаминро иҷро мекунам ба шумо нишон медиҳам. ана ҳамин хел ангури мо ҷангал аст. ана хуша кардагӣ мо ҳаминро хомток мекунем. чӯр мекунем? хушаро дидед? то хуша ман ҳамин хел баргоро мегирем. барго ва ман ҳамин хел буромадаги аст ко мана инҷо инҳоро то хуша мегирем. мана ва инчунин ана ин навдачае ки ним ва ҷавҳак аст, набинед ин қатарак аст, хуша кардагӣ. ин барои мо дар кор нест, чунки ин хушаи нағзам намешавад. инро канда мепартоем. инашро низ канда мепартоем. ино барои мо дар кор нест, барои ки ино қувваи зиёдатиро мехӯранд, истеъмол мекунанд ва ба хушҳои асосӣ қувват наметиҳанд. ва баъд қисми поёнро тоза мекунем. анадид мана ҳаминҷа бо мана яки дига ду қуша буромадаги дидед, якта дута. инашам дорад ангур, инашам ангур дорад. инашро мегирем. якта мемонем, дидед? ангурам дошта бошад, мо инҷам ду қуша аст. инашро мегирем. ин аватар аст. дидед чӣ қадар аватарҳоро ман канда партата истодам. анабад ана ин навдаҳоро мегирему тоза мекунем қисми поёнро, чунки ин шамолгузар шавад. вақте ки дору задем, дору боболо ана бо якти дигам ду қуша аст. ана бинед, дидед? анашро мегирем. инашро ҳам мегирем, чунки дурунро мо бояд, бинед, ман дутта гирифта партам. ана инҷа чандта ҷангал шудагӣ тоза мекунем ва ҳамин хел мо мана инро мегирем, мепартоем, чунки ин майдача аст. ина майдача аст, ҳарчанд ки хушаи ангур дорад, ба мо дар кор нест. инашро ҳам мегирем, хушаи ангур дорад, лекин майдаҳак аст, дар кор нест. бинед, ман ҳам хел тоза карда меравем. ҳозир ман тоза мекунам. баъд аз ана як чиз дига касала нишон медиҳам. ана касали антрагноз мана омадаст, дидед? мана инҷа аллакай корашро кардааст касал. инро мо дина дору задем, нишон додам ба шумо чӣ хел дору мезанем, фоликур мезанем ва инро пешгирӣ кардан дар кор. инро агар монем, агар ҳамаи дарахтро ҳам хел ҷазир карда меравад. ана инро ҳам мегирем, инро ҳам мегирем. ин ба мо дар кор нест. хулоси гап ана хел меравем. ана ин майдаро мегирем, ба мо дар кор нест. ин майда намои нағз ёфтагиашро мемонем. ана ина ду қуша аст. ина бинед, мегирем ва мепартоем. хулоси гап ки ана хел мо ина мегирем. хулоси гап ана хел мо кам мекунем баргро кам кардем. ин офтобгузар, шамолгузар мешавад, касали кам мешавад ва шумо тирамо боз то тирамо дору кардан дар кор. албатта то пухтанашро баъди хӯрданаш ҳам дору кардан дар кор, ки соли оянда ба дараҷаи олӣ равад расад. инҷо мо худо хоҳад 2 маротиба дору задем, мумкин дигар назанем. агар боронӣ шавад бо 1 маротиба дига мезанам ман
боронгарӣ бояд 2-3 рӯз қатор шавад ва баъд аз гул мезанем. Гулаш чӣ маъно дорад? Гул ҳамон маъно дорад ки ҳамин хуша мешукуфаду аз дарунаш калпачоки сафед мебурояд. ана вақт ангур гулкард мегӯянд. ҳозир гулкард намешавад. Ин гул кардагӣ не. Бисёрҳо мегӯянд ки ангури мо гул кардааст. Не, ин гул кардагӣ не. ин ҳамон вақте мешавад гулаш ки калпачок мешаваду мерезад ку бар рӯи замин сафед. ана вақт гулкард мешавад. ана ҳамҷорини азиз, ин буд як наворчае аз гузарондани хомток. шумо ҳам ангуротонро ҳам хомток кунед. бисёри бад намонед, баднафсӣ накунед, сабру тоқат кунед ва меваи сабр бисёр ширин аст. ана ҳамҷорини азиз, ҳозир ман инҷоро боз то охир мекунам. ман то охира накардам. он ҳамҷо бисёр мондагӣ, ҳоли майдача мондагӣ меканам. ана бинед чӣ меканем. ана инро меканем, мепартоем, боз мебиёем инҷо мебинем ки аз як чашмак дутта биромадагӣ. ана инашро кандем. инашро канда партофтем ва хушоҳои калонро мемонем. ва худо хоҳад ман ба шумо ин аватарро ба дараҷаи олияш оварда расонида ба шумо нишон медиҳам. ҳамҷорони азиз, баъд имсол нагуфта намонад ки имсол аватарро бисёртар хоб бояд шавад дар хонаи Абдулло ва нархашам арзонтар мешавад. ана ҳамҷорони азиз, дар паноҳи худо бошад. худо нигаҳбони шумо бошад. анам ки ангуротонро хомток кунед то наворҳои оянда.